ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред ва мо имрӯз дар бораи дастгир кардани чоршанбе гап мезанем. дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайк азер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. ҷанговари шинохтаи варзиши Pop MMA чоршанбеевро дар шаҳри Москва дастгир карданд. дар ин бора вазорати корҳои дохилии шаҳри Москва хабар дод. Сабаби дастгир кардани чоршанбеев ташкил кардани мошинронӣ дар туннели Лефортовскии шаҳри Москва мебошад. марҳамат, суханони чоршанберо худатон пас аз дастгир кардан тамошо кунед. С нарушением правил дорожного движения перед Лефортовским туннелем. Если честно, я не знаю, но это было давно, как давно, несколько месяцев назад. Примерная дата, это где-то в июле. Вот как вы показывали в телефоне, когда у вас запись записана была, да? Это 20 июля у вас идет. А что вас спровоцировало в такой быстрой езде и, скажем, пересечении линии разметки нарушением правил дорожного движения? Ничего, я сам иногда, наверное, себя спровоцирую на это. Провоцирую себя на это. Но иногда так бывает. Все. хуласи гап варзишгарро дар роҳ манъ кардан ва баъд ба шӯъбаи полиси пойтахт бурданд. дар вақти пурсупоз худи чоршанбеев нақл кард ки ин ҳодиса моҳи июл шуда буд ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ партофта буданд. чоршанбеевро бо ҷинояти бешаҳодатномаи ронандагӣ гунаҳгор донистанд. дар ҳоли дастгир кардан чоршанбеев шаҳодатномаи ронандагии миллии худро нишон дод ки ҳуқуқи истифода бурдан дар ҳудуди Россияро надорад. мошини Toyota Camry ӯро аллакай ба истгоҳи махсус бурданд. маълум гашт ки мошин ба Ирекли Карачаеви 37-сола тааллуқ дорад ва дар ӯ қариб 100 ҷаримаи пардохт накардашуда ба қайд гирифта шудааст. хуб дӯстон, дар ҳамин ҷо видеоролик ба охир мерасад. ба шабакаи мо обуна шавед, лайку зангулачаро шатақати занед, то ки аз видеоҳо ва хабарҳои нав бохабар бошед. ман бо шумо паси видеоролики навбатӣ мешавам. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. хайр.